Қоидаи ҳаёт ҳамин будааст, ки сарватат боло ки рафт, чун шери даврон мешавӣ. Шоҳи ҷангал бар сари як села ҳайвон мешавӣ. Сарвату мулкат туро чун барқи осмон мекунад, гоҳ меғӯриву гоҳе жолаборон мешавӣ. Дар ҳақиқат суратат гар дев бошад, пул бошад бок нест. Ту азизи иттиҳоди пулпарастон мешавӣ. Пул ки бошад, гирди ту парвона мегарданд даме, то дамиданҳои субҳ умеди эшон мешавӣ. Эҳтиромат назди онҳо то ба кайҳон мерасад, лаҳзаи хуршеди тобоне ба онон мешавӣ. Ин бувад бори гарон, бародарҷон, ҳаргиз такаббурҳо макун, каз такаббурҳо замоне ғарқи тӯён мешавӣ. Дар ин дунёи дудар бидон, ки манманӣ кардан ҳунар нест ва қадри одамӣ дар симу зар нест. Ҳамеша бикун гар метавонӣ хоксорӣ, каз ин беҳтар дар олам ҳеҷ ҳунар нест. Тансиҳату хонаобод бошед. Боқӣ дар амони Худо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.